салом дӯстони азиз, иншолло хубен. Мо ҳам алҳамдулиллоҳ созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. Дастгириҳотонро фаромӯш накунед. Подписчикое ки нав подписатсия кардан, шумо ҳама каса хуш омаден. Раҳмат барои дастгириҳотон. Раҳмат ки канали мара интихоб карден. Умед дорам ки то охира бо ман мемонед ва навораи хуби мара тамошо мекунед. Касе ки каналам нав медроя, агар маъқул шуд ҳатман подписатсия кунед, колокольчика буҷиқа, видеои нав ба нави мара тамошо карда бутонам. Инҷа духтаро ма ужини майнам хеле чакав, помидору бодринг. Ма гуфтам ки як рӯз авқот нахӯрам ку. Ма беҳад нағз мебинам чакара дар дуниш помидору бодринга реза мекунем мехӯрем, хеле нағз мебинам. Ҳар рӯз ами авқот. Гуфтам ку як рӯз авқот нахӯрам. Авқот нахӯрдам, ужинда ба майнам хеле чакав кардам, помидору бодринга реза кардам, мевагӣ реза кардам, хӯрдам. Амихе хоб кардам авқот нахӯрда. Амихе духтаро фақат чизои рӯғанӣ беҳад хеле ки гуфтам фарбештагиам мехоҳам диета кунам, но намешавад хеле ки бо мефурам ки бихӯрам. Барои ҳамқа диета карда наметавонам. Инам хеле гапҳо духтаро. Шумо созен, нағзен, чӣ ҳол дорен? Дар чӣ кору бор машғулен? Москва беҳад хунукай. Беҳади бад ба худо исол хунуки бад кард. Хеле -15 градусай. Берунам намебурам. Як галак пӯшок мепӯшӣ, мебурой, барои ядуми нумести хунук мехӯрӣ, бо сразу медурой. Ба уро ҷобаҷо кунӣ шабгӯ мегӯм ки не намерам берун. Мардака мегӯм намерам берун. Чанд рӯзае ки берун нарафтем. Рӯзами қати дадаш рафтаку мо нарафтем. Чанд рӯз неми як-ду рӯз. Иҷа духтаро ба шавҳар ман хеле шакаров тайёр кардам. Ӯ корда буд, дер омад, ма чака хӯрдам, ута шакаров кардам. духтарои хушрӯи ман, як минутак вақтона мегирам, не ки шумо бояд бо диққат гӯш кунед гапҳои мара. Имрӯза муроҷиати ма боз барои занҳои хонашинаи духтаракҳои донишҷӯай. Ма шуморо боз ширкати Атомиро тавсия метиҳем ки анами хоҳари беҳтарини ма кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. Кор дар хона духтаро тавассути телефон буда маблағи хуба ба даст меёрем. хушрӯчаҳои ма ай бекор шитанда бидурен дар компанияи Атоми кор кунен ва орзуҳоятон ки амалӣ нашуда амалиш кунен. духтаро кор бениҳоят осон аст. корейски компанияи Атоми шумо бисёр харид намекунед, пул расход намекунед. фақат дар як сол 2 маротиба харид мекунед, тамом. яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 2000 рубли русӣ харид мекунед, тамом. балотон намесӯзад духтаро. айзвания намеғалтен. шуморо ҳеҷ ки маҷбур намекунад ки харид кунед, пул расход кунед. духтаро хубиш дар чие ки шумо бисёр одам намековен. фақат 1-2 одам адатактон регистратсия мекунед, модаратона, хоҳаратона регистратсия мекунед, тамом. бениҳоят ами компанияҳо мо дар занҳои хонашида фурсатҳои хуб додагиянд. метавонем ки истифодааш барем, кор кунем ва шавҳаракҳои худмона ёрдам кунем. азизони дилам, рақамҳои болои экранда бинависонед. хоҳари беҳтарини ма кора дар шумо мефаҳмонад ва то ба по хистантона ёрдам мекунад. кор беҳад осон аст духтаро. ин занҳо ки тавонистанд, пас мо шумо ҳам метавонем. биёем якҷоя кор кунем. ман Сафияҷона аллакай чанд муддат шидагие ки реклама мекунам. шумо метавонед ки бидурен қатиш кор кунед духтаро. кадоме ки кор кардан ҳам намехоҳад, агар ягон чиза кас карданӣ бошем, компанияи Атоми барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи дардора дору дора духтаро. шумо метавонед ки заказ кунед. хоҳараки ма ба ҳамаи ҷора ба шуморо роӣ мекунад. иншолло ки шифо меёбем. айноми канали ма салом расонед. бениҳоят хурсанд мешавам. беҳтаринои ма. Адаиҷа бошад духтарои хушрӯи ма, ба Самҷона 4 дона пончик пухтам. ҳеҷчи намехӯрад. бениҳоят хароб шидагиай. намедонам ки чӣ кориш кунем ки бихӯра. ҳама намуд витамина додем ша, ҳама чира попробовать кардем, намехӯрад духтаро. инами худаш аями аввал хӯро нестай. ҳеҷчи намехӯрад. ҳозир бо баъди оператсияш бисёр чизо мумкинаш нестай. вообще намехӯрад, ҳеҷчи намефорам, мега намехӯрад. ма барои хӯрданаш беҳад зиқ мешавам, барои нахӯрданаш.
ҷада духтарои хушрӯи ман ош тайёр кардистам. Оша идов байна хеле бринҷ кардам. Якм бор ба бринҷ кардам. Хай оши соз омад намедонам бамазаак буд. Касе ки тайёр кардан метавонад мошаллоҳ, касе ки наметавонад ҳатман ёд гирад. Хай гӯшт, пиёз, сабзӣ, нахат. Иҷа духтарам хай пиёз ма дохтам. Ман пиёзу гӯштма якҷоя медозам. Не ки бо даиҷа пиёза дохтам, камтарак сирх шид, баъд гӯшта дохтам. Ман медонам ки занҳои тоҷикӣ мо ҳамааш қариб ҳунарманданд, ҳамаи корро метавонанд. Не ки бо ҳаст одаме ки мегӯяд тамошо мекунем, ам хеле тайёр мекунем. Ман худмам чӣ хеле ки ҳар доф мегӯм, ман худмам бисёр чизаи каналҳо ёд гирифтагим, ай занҳо ёд гирифтагим. Бароям қадар духтарако ёд мегиранд, духтаракода мотиватсия мешава, арӯсакода мотиватсия мешава. Касе ки мехоҳад тамошо кунад, касе ки намехоҳад ҳеҷ гап не. Ҷа духтарон гӯшти пиёзмо сирх мешава. Баъдан сабзиёмона медозем, мезирбонем. Баъд нахат монад, баъд намак, баъд об ки аз сар ҷӯшид, пастиш мекунем, меҷӯша, мепазад нахату гӯштмон. Баъд бринҷмона тоза мешӯем, медозем. Бринҷа тар намекунам, намедонам чӣ ба бринҷи москваро ба фикрам тар намекунӣ. Медозимш, худаш мепазад. Баъзеҳо мегӯянд ки чен када бикунем. Ман чен када ягон чиро тайёр кардаги нестам. Ами ҳама чиза чашмон қатъ мекунам, чени оилатон бикунем духтаро. Ман имрӯз дар каструлка кардам, чени худмон кардам. Каструлка майда ам қай мекунем ки имрӯз мехӯрем, тамом. Хали духтаро шуморам ҳатман тайёр кунем. Я хел оила ош бисёр тайёр мекунад. Не як рӯз пас, ҳар рӯз ош мехӯранд. Мо хел нестем, 3 рӯз, як ҳафтада як бор, мисол 5-6 рӯзда як бор мо ош мекунем. Хеле ҳар рӯз ош кунем, не хеле нестем. Шавҳарам яки ош мефура, ош мекунам. Баъд бо бугум ки фақат мегӯм дар влогом, шавҳари ман оши сер савзиёш калон калона нағз мебинам. Нагем бо ич хеле ошай қадарияи савзиш. Ҳам халира мехӯрам, ҳам хали тайёр мекунам. Бо идов савзӣ камш дохтам, ай тарси хетерора. Ҳам мегӯм ки савзирам хали мехӯра, хай чӣ хеле ки оилатон мехӯра, ҳам хали тайёр кунем. Бо мегӯянд нахо савзира ҳам қай реза кунӣ. Хай ами шавҳарам намехӯра. Ам ош кунам ки савзиёш майда боша, нахӯраш. Ба кира мекунам ошакане. Инҷа духтаро бринҷма тоза дохтам, шуштум дохтамша. Янам хали меҷӯша хушрӯак. Агар барои ҳамаи хӯрдани кӯдак ягон чӣ бидонен, бинависонем беғарзи витаминҳои магазин, барое ки ман ҳама намуча додагиам. Яй кӯдакишам хеле намехӯрдак, хӯрона будак. Ҳама намуча ман харидагӣ истифода кардагим фоида намекунад. Агар барои витамини кӯдак ягон чӣ бидонен, бинависонен, беҳад хурсанд мешам. Апа хоҳарое ки фарзанд дорен. Иҷа боша ошма тайёр шидак. Ошма кам рӯған кардам, хеле камтарак мулоим невоин, хеле дона дона наёмад, беҳад бамаза омад. Барое ки шавҳарам фақат мегӯяд берӯғанаш кӣ. И қарак рӯғанаш дохтам, бовар кунед, беҳад рӯғанаш камай. Баъд хеле дона донае бад наёмад, не ки бениҳоят хушрӯ омад, бамаза омад. Инам хеле тайёр шид. Мо ужин кардем қатъи шавҳарам Ёсамин хай какуси гидан намехӯра. Баъд дӯстони азиз мехоҳам бигӯм ки мара ай ки ҷо тамошо мекунад, ай Россия, ай Қазоқистон, ай Тоҷикистон, ай ки ҷо тамошо мекунед, дар комментария бинависонед. И барои ман беҳад муҳимай. Ман мехоҳам бидонам ки подписчикои ман бисёриш ай ки ҷоанд. Дар таи комментария бинависонед ки ай ки ҷо тамошо мекунад. Духтаро баъд ами интернет магазинҳоро реклама мекунам. Дар ман менависонед ки чӣ хел не. Ами кай ки интернет магазин реклама кардам. Шумо номерошона дар болои экран мемонам. Шумо бинависонед, шумо да ҳамаша мефаҳмонанд. Духтарои хушрӯи ман дар пишти тирезаи мо ёлка мондиянд. Нам хали калонай. Биден.
ёлка худаш буда сивтамузи кашмондиям просто берам бениҳоят хунукай чун чанд градусай. иҷа навора ба охир мерасонам. дӯстони азизи ман, умед дорам ки навор дар шумо маъқул шид ва ранги ҳарвақта дастгирӣ мекунед. ҳаматон аз баралло дӯст медорам. худованд ҳамаак соҳиби фарзанд шед. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.